имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳатто телефонҳои мобилии сокинон смс-паёмак аз ҷониби Меҳнат Тиҷӣ ворид шудааст, ки дар он муштарии муҳтарам, шуморо огоҳ мекунем, ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки алҳол дар Федератсияи Русия ғайриқонунӣ қарор доранд, бояд то 15 июли соли 2021 ҳуҷҷатҳои худро ба расмият дароранд. Лутфан ин маълумотро ба наздикони худ дар Федератсияи Русия расонед. Навишта шудааст. Ин смс-паёмак ба чӣ хотир аст? Паёмак оиди фармони президенти Федератсияи Русия аз 18 апрели соли 2020 дар бораи чораҳои ҳуқуқӣ оид ба вазъи шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар давраи пандемияи COVID-19 дар Федератсияи Русия мебошад. Фармони мазкур муҳтаво ва шаҳри таъвизи он оид ба шаҳрвандони шахсони бешаҳрванд аз ҷумла шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки айни ҳол дар Федератсияи Русия қарор доранд, тибқи фармони мазкур бояд онҳо ҳуҷҷатҳои худро, ки то ҳол ба расмият надороварданд ва қоидаҳои боши худро вайрон карданд, то санаи 15 июни соли 2021 ба шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати ноҳиявӣ, шаҳрӣ, вилоятии Федератсияи Русия, ки ба вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия шомил аст, ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро ба расмият дароранд. То санаи 15 июли соли 2021 ҳар муҳоҷири тоҷик, ки дар ҳудуди Федератсияи Русия қарор дорад, мебояд 3 ҳуҷҷат, яъне қайди иқомати муваққатӣ, патент ва дафтарчаи кори муҳоҷиратиро ба қайди расмии давлатӣ гузаронанд. Дар акси ҳол эҳтимолияти хориҷ гардидан ё худ депортатсияи муҳоҷирон мавҷуд мебошад. Зеро бо фармони президенти Федератсияи Русия, ки аз 18 апрели соли 2020 таҳти рақами 274 дар бораи чораҳои ҳуқуқӣ оид ба танзими вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар раванди пандемияи COVID-19 тағйирот ворид шудааст. Ба ҳамин фармони мазкур то имрӯз аллакай 5 маротиба тағйири иловаҳо ворид карда шуд ва дар доираи муқаррароти ҳамин фармони мазкур ҳамаи шаҳрвандон, шахсони бешаҳрванд ё ки шаҳрвандони хориҷие, ки дар ҳамин давра, яъне дар давраи карантинӣ қарор доштану ҳолати будубоши худро тамдид карда натонистанд ё ки патент гирифта натонистанд, варақаи иқомат, ба истилоҳи русӣ гӯем ВНЖ, РВП ё ки регистратсия патенти худро гирифта натонистанд, амин тамдид карда шуд, ки шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро ба расмият доранд. То 15 июни соли 2020 буд ва аз моҳи март ва тағйироти охироне, ки дар фармони мазкур шуд, аз 1 феврали 2021 бояд шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон то 15 июн ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро ба расмият доранд. ҳадафи смс-паёмакҳо ин сари вақт огоҳ намудани мардум ва муҳоҷирони меҳнатӣ мебошад, ки онҳо ҳангоми муҳоҷират сари вақт тамоми ҳуҷҷатҳои зарурии худро қонунӣ намоянд. ҳоло аз рӯи маълумотҳои оммурии Сарраёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати корҳои дохилияи Федератсияи Русия, то имрӯз 247 000 нафар шаҳрвандони кишвар ғайриқонунӣ дар Федератсияи Русия кору зиндагӣ менамоянд. ин гурӯҳро зарур аст, ки ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод намоянд. дар акси ҳол эҳтимолияти депортатсия шудан мавҷуд аст. дар баробари оне ки шаҳрвандони хориҷӣ ё шахсони бешаҳрванд аз ҷумла шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар қаламрӯи Федератсияи Русия, яъне қоидаҳои будубошро вайрон карданд, то имрӯз ҳуҷҷатҳои худро ба расмият надороварданд ва то 15 июни соли равон ба шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро ба расмият надороранд. ҳамаи онҳо ба махзани маълумоти беруншудагон, ки тибқи қушунҳои сарҳадӣ ва амнияти Федератсияи Русия дохил аст, ба ин махзан дохил мешавад, яъне маъни вуруд мешавад, депортатсия ё запрет. аз ин рӯ кормандони раёсати хадамоти меҳнати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Соғд аз тамоми сокинон хоҳиш менамоянд, ки сари вақт ин маълумотро ба муҳоҷирон, ки ғайриқонунӣ фаъолият мекунанд, расонида шавад. зеро ҳуҷҷатҳо дубора пешниҳод нагардад, аз ҷои кори маҳрум ва ба ватан баргардонда хоҳанд шуд. давоми 2.5 моҳи дигар мебояд муҳоҷирони меҳнатӣ ва шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро ба расмият дароранд. аз рӯи маълумотҳо танҳо 139 000 нафар сокинони вилояти Соғд расман дар Федератсияи Русия кору зиндагӣ менамоянд. боқӣ монда ғайрирасмӣ аст. гузориши Мафнун Шукурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.